Алейкум мардум YouTube ҳама каса созен хубен шерои нар дромадан барбар видеора стоп кинен як дунаи лайкора бизанен кадои меҳмон несен будрои подписатсия кинен зангулача канал лайкон колокольчика давсионе ҳар як навори хабарои тез тозара шумо мефаҳмед бардаром ба садқа ҳамин қарсак айду тараф мешавам чанқа лайкотон зиёд шид мо ҳамон қастаратса мекунем мошинои нархҳои арзон ва арзанда партоем бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо стал бозии бурднок рафтеста бидроин ҳадди ақал 10 дунаи ё 1 дунаи бихарен диди дар насибат шоҷоизои ман медонед ки мошинои биқаги нахе чӣ хеле ранги тай навеса мошинои ҳамтари мондагим салон бинавис чек тапарто туҷи автоматии иштирокчии бозӣ мошед ҳаматонда омад насиб боша рӯзи 23 октябрда ҳамата интизорум ҳаматонда омад бардаро Opel Zafira сол чанд ака 10000 сол нархи даст аст бардаро ҳуҷҷат утил дора ака солна ҳуҷҷат утил дора бардаро марамат гирем мошин зур кор кардеса ба ҳар ҳол Samsung медонехтон ки телефон овозша пеш мекаша марамат танаша краска талаб нест бардаро як ҳолати қафош ҳам бинем шохош кафидагӣ дорана бисёр райзар би такизанира мекафаанд дастаи бор кафи кашира марамат ҳолаи тараф ҳамин як кор амара сарм вайрон мешаем мошино айсар то бегара мондаган ҳеҷ ка мисол да пешона ми ҳамин миём сиёмка мекунам арзон мекунам уже мардам мечаспа сари ма вайрон мешава марамат лайкора бизанем бардаро дар қафо электропакет марамат ҳолати салон паталокш тоза 4 дар электро ду тарафа мултиру бебахши бобои ҳоҷи коробка боша механик кондитсионер биё капо чой ку капо чой ку бобои ҳоҷи шуморо намегум биё ба ҳазур марамат як ҳолати тараша бардаро илтимос ҳами кадоме бошен набошен да мақсад ҳамин мондаги ҳунари савдокунӣ надоред наметонед нами дымдими ма бисёр шаки минадашава мегардан меян мебинам ки мошина арзон мекунам рески сиёмка кунам бо медоҳан мечаспан марамат ҳолати фартуки пеш мотор пеши бозор як гашти қаруға марамат ҳолати фартуки пеш нозада нарш боша бардаро бо нархи дастас 48000 сомон боз муомила боша ҳамира айсара 60000 гуфте сабди 58 то ина ма 50 поён уговори тишкадум бардаро 49000 гуфтум срочни мефурӯшам 49000 сомон боз муомила боша рақамо то бугака 908 81 87 13 марамат рақамо зер намода занг зен алоқа даброин марамат сечкачаи биқаги пеши бозортон ёфтум сол 1998 объем мотор 2.4 ака 2.4 автомата лабовой блик таъинровка ҳуҷҷат утил дора комплектатсия диган мошин нозадаи тоза марамат як иду чарх бахшака тараф меси ака ин состояние ин чиза хитом медонед дар тай навесо бардаро бо кожни салона тай 100000 мегам бардаро но тарсида барое ки моли тоза любое время мехаранаш биё багаж ҳои кака марамат отсекои қафо кнопка қатъиёӣ мешуда багажаш нигоҳ кунед чашкачӯ пачка айда зиёд гуфти гапҳо завод тағурара дисен чихе тоза бензини холӣ вори кардагият не газ доштай бардаро газша ҷои зурда неки задагиан марамат ҳолати тараф танаша краска талнес харидоро бошен алоқа даброин марамат салон абине кожни салон дар қафо электропакет мебел салон бардаро салонаш кожние бардаро паталоки аликантара чид мефора мошинчай тапа тайёр курис контрол доша шток прибори колсадор коробкаш боша автомат 4 дар электро обогрев сидени асер кондитсионер ҳама чиш кор мекунад поликои хушру биё капочак шоака бахша акоя тараф местен марамаз як ҳолати матошанем лабаҳои худашоз бардора ҳисоб кунед 2500 сомон меса марамат ҳолати фартуки пеш диден решоткаи заводскои объем мотор 2.4 фуки мошин нозада стойкои ланҷроно тоза чашко варид нест ниҷошона бисёрш мепурса яка пусидагӣ нестай бардаро бад дили пурай хулас нарш боша чанд сомон меша 88000 сомон боз муомила меша ака тай 95000 гуфте савдек мо старатса кардем арзонтар кардем 88000 сомон нархи даст аст ҳамин састани ҳамин чиз да боло чӣ хеле ки хитом медонед сиёмка мекунем 100-110,000 рақамо табугу ака 907 21 85 85 марама рақамҳои ака дар WhatsApp ҳам ҳастанд муроҷиат кунед варианти ҳалиш нест пули нах лайкова дастгирро фаромӯш накунед даро бачаҳо версо хоҳиш кардан бисёри мардум мотори 1.8 иминой марҳамат шохдор буда мошинча состоянияш бад нест хушрӯ танаша краска талаб 2008 2006 сол ҳуҷҷат солна чанқай то охири сола ҳуҷҷат дошта утилам дошта марамат як ҳолат тарам ҷош камтар тангтаракай старат садори навор хубия чодиска балнои заводскои қати бахша коя тараф бестен марамат ҳолати тараф хаки багаж кор надора краска талаб нест бардаро багажа бачаҳо кушодагиан шиштагиан ба ҳазур марҳамат ҳолати тараф не ки нархи арзанда бардаро нархи дастрас
дар қафо электропакет салон клионка печ бардоро потолок штоза машини яка дрымберина кор надошта бизане лайкора шербачай 1000 блок не 4 дар электро регировка бакао де тарафа мультирул коробкаш боша автомат климат контрол старт стоп ҳам бидай бардоро марамз як голати мотор ша мебинем дарошна ки зур маҳкам мешля биё я дари хидоира уи кадан наметонем мегӯем аз ангирам марамат голати фартуки пеш но зада хулас нарх боша биё мотор як гаж нарх чанд сум таго я нарх соз бу 87000 сомон боз муомила мешава биё рақамо табгу 203 марама рақамо зери наворда занг занен алоқа да броим бардаро лайкора бииззатин ба хотир додарактон бизанен як бор дига салом алейкум мардуми ютуб канали топ мошино подписчикои қанд наботум ако додаро апо хуаро ҳама каса хуш омадем бардаро мақсад ҳамиша финали бозӣ ҳамиё мешава ждат кне наворош ана чӣ мешава чихе бугума шумора эфирш ҳамиша соатҳои 8 ба вақти москва ва 10 шави хидмат ба ватан эфир сар мешаванд мебинем дар насиби тақдири ки ҳаст нест ҳамаш маълум мешавад бардаро мо 1000 бор такрор мекунем рақами ватсап мо бениҳоят осон аст ҳамира просто ҷамъи 990 кне 556 3 дона 20 охирша гудаки синфи як авгози азиётш мекунем специально ҳамин номерои охирша сета гуфтагим ки осонак шава барои азиёт кардани шумо бардаро нами сета шо ҷоиза ҳамиша бозӣ мекуна бардаро бо сатай дига конвертои пулия ин мошиное ки хитон дидесем бардаро ман мондагим ин состав мошинаи нахели биқагиан ин мошина миёй айма чӣ хеле ки дар навор дидести ҳаму хеле ҳами биё маҳқулот нашид шербача биё сумша зинда айма биги барои ки ин мошинаи ма клиентои хитша дора гарени тозан гарени тайёран бардаро масадха бидроин миқдори чипто камш монда бо наген ки мақсад финалам намонди чипта нарасид барои ҳамин успет ки парто чекта автоматиш ёки бозӣ моша ҳамиша насиб боша бозиш мегзара бардаро ҳаматонда омад насиб боша эфирда ҳамата интизорем бардаро рафт бардаро мерседес е класс 210 кузов нархи беҳтарин нархи бомба хато накунам ҳамира дар кадом сайте 78000 мондаги будам чанс дар кадом сайт мондаги буди ҳамира автодубай дар чанд 75000 дар мондаги қимат мондагиш буд хайна бо акара угарид кадем нархи дастас арзон мондем бардаро фақат шумо лайкора бизанед подписатсия кунед меҳнатҳо ҳамаш барои шумо бардаро мошин полни наворотай фул ша комплектация авангард дискои моноблок амивател фар бамперои пеш партроника бача чид мефора гарени састани биқагида ё мошинои нахели 85-90 азоран састани тозаи бардаро марамат як гидиш чарх мезанем марамат ҳолати қафош бамперои қафо датчик партроника неки полни наворотай сборкаи биё куи ки дарошака комплектация зури зур шай бардаро як ҳолати ана салон шо мебинем дар қафо электропакет мебел салон салон кожни салон дидесен салонош зиндаи бардаро потолок штоза ём легенда шидаган марамат ҳолати абшифко тонеҷоша мебел бидай бардаро хулас круиз контрол автопилот коробкаш боша автомат кнопкаш сеташ ясм чиндагиай бардаро датчик партроника ҳама чи доша бакаоё қача задни шторка 4 дар электро асер газ еврочор климат контрол абагрев сидани боварка данум дар кадай комплектация нақл кинера биё капо чойкака люкам дошта неки кнопка намхели мегӯи сеташ ясн фраймон чиндагиа фақат шумо шербачаом лайкора бизанед биё капо чойко неки мошинча зур дака бе тариф ин мошини хуҷанда марамат ҳолати абиё мотор 2.4 шаи 2.8 зури зур шуда абиё мотор 2.8 ха акиёра чашкошо намекафа намепса нисбати сечка кузуфо ё бо камтар состаракан нарх боша чанд смака ҷои охириш 70 хай 70000 ҷои охиршавне хая ки омадан савдо кунем бутенака бо 70 поин ягончи обязательно барои подписчикои 70000 сомон ака охири нарх мега мон нек биён шумо пеш бо харидорӣ кунед савдо кунед лайкора бизанем бардор рақамо табуг ака 984 47 25 марава рақамо зер навода занг зен алоқа да броин бардаро мошинчои нав электромобил сон плюс бардаро соз 2024 ай 2024 сол солона уҷатош чанировка чанд қай то охири сол тайировка уҷа дора неки вариантҳои зуран бардаро мошини экономични ҳама ҷиҳата марамат як гидиш чарх мезанем бардаро марамат олай тараф танашиша краскатави мошин умуман кор надора расходам надора ин мошино хичон автосалон чанд аст ай автосалон як даст ё ду даст якм даст бардаро ай автосалон дим даст шумо мешем бардаро марамат як гидиш чарх мезанем дар қафо электропакет комплектация наворотошо набинем бомбаи бад потолокшам тоза 30 квадрат чӣ дора панорама
дарои пеш безключевой доступ, 4 дар электроблокировка, дар регулировка бакои ду тарафа, хай фули фул шай бардаро. Хай чизошон вариатор меша, монитор калон, панорама ра дидесен чанка калонай 20 квадрат, чен як потолок хона, скаменко, лифт, хай ки капотошона ҳуй накине меша, барои ки ё мотор надоран ку бардаро батарей хатян гибрид. Наш боша бардаро чанс мака. Анархи соз бугу 190,000 сомон боз муомила меша, бардора мира бидонин любой ҷое 200 болай поён нест. 190,000 сомон боз муомила ша. Агар ягон та ранги хид бадили гурда боша, бен хе калав пус бизани бо азон тар мегире мире. Рақамо та бугу 944 33 55 66 марама рақамо зер навода занзан алоқа да бирин.